Ина, бачаҳо, марҳамат, қафас, қафаси гирдак, қафаси чоркунҷа барои кавмаскунӣ. Таҳак дора, дили мекашӣ, бо худаш уҷа чӣ дора, хеле решёткача дора, дарунаш кав мерина, ё шайтан меғаза. Ина ҷӯрои мо ки боша, бо айсе дар дора. Нози дарша ман ҳуй мекунам. Ина, хоб ки бошад, ман ҳуй мекунам. Ина, ҳозир ман мерам дар инҷо, ҳуй мекунам. Ина, бародаро, кав ягон майда чӣ намешавад, зимистонда тез маст мешавад. Барои ту уже таҳакша мегирем, мебари, кавга намеҷамонӣ ку. Ина, қафаси гирдак гуфтем, бародаро, ина, қафаси гирдак ҳани монд, мобайнаш сим қатия, дигар ягон майда ранги тахта пахта намешавад.